салом алейкум тамошобинои азиз. Видеои мо ай берун ай прогулка сар мешавад ва мо дар пешбинои TCL қарор дорем ва ҳамаш моро дар бораи як чӣ гуфтанием. Одамое ки гуфтан апа хусият рост мегуфтай Фаберлик пул кор мекардай. И қадар духтарое ки ай Россия омадан Дина дар ҷамъ омади Фаберлик аллакай ҳамуро нишон медиҳад ки фоида дидан. Мисол кори зур мекунан, ойлики зур мегиран ки хестан билет туда обратно гирифтан омадан. Ва касоне ки ҳолиам фикр доранд намешава ма дар примери блогерое ки ҳамха гап намезадан дар видеошонда мо мегуфтем ки ё гап зада наметонанд мегуфтем лекин не ҳозир ай ҳама хушрӯ баромад ва беҳад хушрӯ гап задан баромад кардан ба ман менависанд. ман мегӯям ва шумо дар видеотон гап намезада чӣ хоҳиши чимои халиш дед. мегӯям Фаберлик дрой ҳам зи қиёмон мебаромад дар ҳами ғарибӣ ҳам кор кардем ёд гирифтем апай хосият. барои ҳамин духтаракое ки шумо фикр дорен вақт ай даст натиен бинависен инҷа Сумая дар группаи Сумая группаи фаъолай беҳад ана чӣ хел бигӯм духтароша Сумая дастгирӣ мекунад. ҳозир чандта духтаракош ами конференсия буд маҷлис буд чӣ буд омада буданд ана муҷада беҳад миннатдорӣ хучона Сумая баён карданд ки дар муддати кӯтоҳ яҷояк кор кардем духтараки нағзай ҳама кор дар ёрдан мекунад. хулоса духтарое ки ҳолиам фикр доред ки дар Фаберлик кор кунем ё не марҳамат бидроен кор кунен. дар группаи Сумая беҳад кор нағз мерава хушрӯ ёд метиҳад шуморо ҳама нозукиҳои кора. духтаракош духтаракои фаъоланд бо падарка дора ҳар як харид шумо дар падарка метиҳад одам меёва. умуман пешравиш 100%. рақамашро рӯи экран мемонам бинависед Сумая қадӣ ҳамсӯҳбат шавед ватсапишда ва ҳатман корро сар кунед. сус намонен. диден занои тоҷик чӣ хел пешсафанд чӣ хел дина ҳама қадар занак ҷамъ шуда буд ҳамаш фасон хушрӯ ҳама занакҳои хонашин шудор просто зиндагишона беҳтару хубтар кардан. ба ҳамин хотир шумо ҳам метавонед зиндагитона беҳтар нағзтар кунед. дар Сумая бинависе ва зиндагии шумо бештару хубтар навгониҳои зиёдтар пайдо мекунад. ба шаби тор нигоҳ накарда Маша раиса хостай ки рол заказ кадай. ҳозир Маша кори худша пеш бурдеста интернетда ва камкам пул чӣ кадеста гирифтеста интернет магазин кушудай инак паназиатская чи нори озир мекушоем ва мебинем. Чӣ заказ кардем? Филадельфия. Это жига чи буд? Рок-н-ролл. Тестар буд. Ина мияй. Чека. Короче, подписчику чи заказ кадай. Филадельфия 65 сом, рок-н-ролл 70 сом, макисаки 26 сом, соус имбир палочкарам пул будае 16 сом. Что это такое? Палочки. Это что? Филадельфия. Макисаки, рок-н-ролл. И все? На имбир, а ее сафед дай. Халид соус халид дай намерехтае. Дига ҷуда мебиёрам, аша нағз мебинам. Чикор мекунанд шумо фақат? Ман видеочиро бинем. Видео тестаҳо. Маҳкам нест, миёрам шуна қитилак пластикӣ мерезам. Кадом мегуфт Маша духтари тай ё ай рухшона. Машаи май нами сиёҳ қошош. Откройте фото кунем барои Инстаграм. ман нағз мебинистим хачи зура равшан намедонам мо испан нағз мебинам макисаки бесплатно он бараш да чумчи капуста. Я так думаю. Виноград, яблоко. Виноград, яблоко. Бесплатно мудая. Что это?
هیچ وقت خپی هم دکودم ما خب نبودم جنوبریم برای که عزیز آدم میخوردگی فرود میکنیم نمیخوردگی را نمی میگیرن میگزن میپرتن میکنن شرف و دل افروز بعد پیش که گفتیم که هیچ کنم میخوره که این دفعه ما خوردگر شید هر دفعه زکات میکردیم شرف میکرد نمیفوردش خیلی دل افروز نگاه نکرد گشت رفت اسفنجار نهات میبینم شرف دم محفوظ شد با مزه بعد پیش که رامنانی میگم یکون روز اکسنم خیلی کالون میکنم چند نمود دورانم خیلی سلام دخترکو بچه‌کو обши ҳамада салом мо заҳар қати буда сиёмаем рамонали ай давраи наҳи наби я телефон дошт амира бояд соз куна овардаш ай кранаш чикори кадай баъд чӣ гуфтаним кадангим корч подписчико ами любой ами гипермаркет торговый центр брай гардеробная дорам хом ками сиёма надора куҷоиш да дида будам мавуне ки бан чӣ када бод ба гуфтам ки амо охранара гуфтам ами куҷода чизо мо намонем намекуна гуфт ки нестай да иҷои хеле барои ки гармай куртката да куҷо мемонӣ пресуфюр шудан дар кораи ба фикрам ҷои гардероба ино мобайл кардем тамом дига ҷо надора иҷа равнали гуфтам биё садбарг бурем точкаи телефонсозкунӣ садбаргай мара гӯш накард иҷа точкаи телефонсозкунӣ надора мардак надора бечқи техника телефон мей хай пурс не иҷа зоомагазин будай ман иснош вообще намеём иноҷа бо магазин самсунг якти дига будай аҷиб тамом ия тисел иҷа каршер шоп бё хабрем ҳамн гуфтагӣ худо гуфтам айвал биё садбарг бурем садбарг ҷои зураи мара бовар накард мерем бо писчикои нанигоҳ кунае 1 2 3 4 5 6 7 банкоматай 7 банкомат ягон таш пул надорам ай 7 банкомат единственный эсхата пул додистай душанбе сити мурдагӣ ай ҳаёти зиндагиста и пул надорам гуфт вай 70 вай дута мегам мо пул надорем қафонги вообще хабар надора хулоса ай 7 банкомат даташ кор мекуна инҷо душанбе пойтахти ҷумҳурии тоҷикистон ай пул да иҷа проблема хулоса наёфтак устора даоҷа бо омадем ашан бренд ҳаус ҳамҷа будай накам лестницаем бисёре астай ки не ки ашани тоҷикистонанги ашани москва нестай ман москвада фақат ашани митиши қати фирӯза рафтам фирӯза мара оҷара нишон дод таҷиаминга ба бимборахти тоқа рафтам бозича хардавдам ҳама калонае ки 10 ашанчаи моанда ваяш ҳама фақат магазинаш ирӯз бо гарм шиде дадададам ёлкаи солнавии ашан тайёр шуда духтаро солнавӣ айрои миллиона барое ки як ҳафта пеш уже ёлкаи асосии тоҷикистон дар майдони истиқлол тайёр шуда буд ва дета ямо пеш мо қати дилафрӯз дида будем ки ҷода ёлка соз карда истиян оса ина уже ҳама гирляндафрӯшӣ айрои миллион рафтем подписчиков перекус карда истем перекус таксиста ина хеле баскет гирифтем чесночный соус романаз мебинем мехоҳам ҷа 10 чесночный соус харам хона барам авохото хати короче наш общий заказ составил 112 сомон ана раҳмонали уже рафтаста чизои дар кориша ҷамъ кардастем
گفتیم از چند رویم تلفن شخص سوز کنه تو ویا بیت کردیم نصیب دروزه ده با ابراد نمیره پای زندگی چی خریدیم تماشا بینو نه شکلات نه الانکا چیزش میکنند ککسیک ماده اینه یه هم کمکولا چیز نوچلی ای پوکیزه دونای 20 сомонаи ай чупа-чупс куда-куда макарон сосиска колбаса вообще приправа там клей мегирим гуфрам нали клей мегирам меброим мерим همه کسال پتیچکو دورو گرفتیم از همه دورو میخوریم همه کسال داره استاد که باوردیم راوچوکو رامنان ترموسش تیار کرده چی میکنیم؟ رسپاکوفه چیه؟ برای چی خریدن ایو دیده گیان اون قطمه بدن در چی؟ دیده بینیم دیدن مکاندنیا او قوچ نمیتی؟ بادنافسای پیشکی مون